Салому алайкум, бародаро. Бисёрон намедонанд, чӣ хел баъзеи симкартадорро солона пакет бизананд. Ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. Ина каналҳои Кино Ужас, Кино Премьер нишон додестай. Ба меню медароем, ҷои мултимедиа мерем. Дар ҳамин ҷо сервер аст. Дар баъзе базаҳо sharing навистагиай. Ҳозир мо пакета харидагӣ ҳастем. Нафароне, ки мехоҳанд пакет харидорӣ кунанд, метавонанд аз сайти Телекарта ТЖ харидорӣ кунанд. Бо нархи хеле дастрас, арзон аст. Бо дили пур метавонед харидорӣ кунед. Ҳозир ман пакета пайваст мекунам. Активация мекунем. Баъдан протоколро нюка мекунем. Серверро мезанем. Аллакай серверро задем. Баъдан дар ин ҷо подтвердить аст, кнопкаи кабуд. Дар пул кнопкаи кабуда зер мекунем. Да мекунем. Сохранить мешавад. Порта мезанем. Баъдан пользователя мезанем. Подтвердить, да. Парола мезанем. Подтвердить, да мекунем, сохранить шидан. Аллакай пакети мо сохранить шидан ҳамаш. Дар ҳамин ҷо статус аст. Статус отсоединение. Бояд ин соединение шавад. Агар отсоединение бошад, пакет пайваст нест. Барои соединение шидан мо кнопкаи кабудро мечиқем. Дар ин ҷо кнопкаи кабуд, соединить. Баъдан пакет соединить мешавад. Ина пакет аллакай ба кор даромад ва каналҳо нишон дод, Кино Премьер. Бародаро.